тарзи таҳияи кулчақанди рогалик. Ба мо 4 паймона орд лозим аст. Ордро ман бо ҳамин паймона чен мекунам. ба фикрам дар ҳама ҷо аз ин паймона ёфт мешавад ва ғунҷоишаш 200 мл аст. Ордро илак мекунем. ба он 400 грамм маскаи хунук андохтам. маскаро бо корд реза мекунем. ба он як бастаи ванил, намак дар нуки ангушт ва маскаву ордро омоч мекунем ва канор мегузорем. ба мо як паймона оби сард дар кор аст. об ҳатман бояд сард бошад ва як қошуқча сиркаи 70%. оби сиркадорро ба омочамон илова карда хамирро намехелем, танҳо омехта мекунем то маска об нашавад. баъдан онро 4 тақсим карда 1 соат дар яхдон мегузорем. хуб 1 соат гузашт. хамирро аз яхдон баровардам ва сатҳи кориро орд мезанем то ки кор кардан осон шавад ва хамири мо аллакай қариб мисли яхбаста аст. қариб ва бинед аллакай сахт аст ва кор кардан бо ин хамир аллакай осон мешавад ва тез бояд корҳоро анҷом диҳем то ки агар хамир боз дубора мулоим шавад кор кардан бо он боз душвор мешавад. барои ҳамин ин корҳоро тез анҷом додан дар кор аст ва метавонед ба дохилаш мағзу мавиз ё ширасалӣ ва ҳар чӣ ки дӯст медоред илова кунед, вале ман илова накардам. ва дар тафтон ба муддати 45 дақиқа дар ҳарорати 170 дараҷа мепазем то замони тиллоранг шуданаш.